салом тамошобинони гиромӣ ва ҳамсолони доништӯст. Шуморо дар барномаи ту барои ман азизе хайрамақдам мегӯем. Мавзӯи имрӯзаи мо бехатарӣ аз ҳама муҳимтар ном дорад. қоидаи истифодаи лифт. Дохили лифт ҷойбозӣ нест. Бисёр бачаҳо тугмаҳои идоракунии лифтро маротибаҳои зиёд беасос зер мекунанд. Якум, ҳангоми маҳкам шудани дари лифт кӯшиши ба дохили он даромаданро накун ва инчунин дари лифтро нигоҳ надор ва ба маҳкамшавии он халал нарасон. Дуюм, баъди зер кардани тугмаи даъват пурра кушода шудани дари лифтро интизор шав. Сеюм, боварӣ ҳосил намо ки лифт дар ҷояш ҳаст ва баъд ба дохили он ворид шав. Чорум, агар ту тугмаҳои зиёдро якбора зер кунӣ, лифт метавонад вайрон шавад. Панҷум, тугмаи ошӯёнаи худро зер намуда интизор шав. Шашум, агар дар паҳлӯи ту шахси бегона истода бошад, ба лифт ворид нашав, ҳатто агар ин лифти хонае бошад, ки ту дар он зиндагӣ мекунӣ. Беҳтараш лифти навбатӣ ё ягонафари шиноси худро интизор шав. Ҳафтум, агар дар дохили лифт банд шавӣ, ба воҳима дода нашав. Тугмачаеро ки дар он зангулача тасвир ёфтааст, зер намо. Ин тугмаи даъвати навбатдор аст. Чӣ ҳодиса рӯй доданро ба ӯ бифаҳмон ва интизор бош. Агар телефони дастӣ дошта бошӣ ва алоқа қатъ нашуда бошад, ба волидайни худ занг бизан. Ҳаштум, ҳангоми сар задани сӯхтор аз лифт истифода набар, зеро ба сабаби қатъ гардани нерӯи барқ лифт метавонад аз кор бимонад ва аз дохили он берун баромадан хеле мушкил аст. ғайр аз ин, дар ҳолати сӯхтор дараҷаи ғизлати дуд дар дохили лифт метавонад ниҳоят баланд бошад ва ин барои саломатии ту хатарнок аст. Ин қоидаҳои рафторро дар хона аз худ намоед. Онҳо барои саломатӣ ва бехатарии ту лозиманд. Дар ин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Лайк гузоред, ба канали мо бипайвандед ва худро эҳтиёт кунед. Хайр, то вохӯрии оянда.